салом ба кулли мухлисони футболи тоҷик. Фирдавси хурсанд даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига якумро шаҳр медиҳад. Бо мо бошед. даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лига якум он гунае сурат гирифт ки интизориашро надоштем. ҳоло бозии Регар Тадаз ва Панчари Ҷалолиддини Балхӣ бозии ин давро баргузор накарданд ва ин як нав дарҳамбарҳамиро дар ҷадвали мусобиқа ба миён овард. ҳангомаи дигаре ки дар ин давр ба миён омад, ин бедории на танҳо футболбозони дастаи моҳир, балки мухлисони ин даста аст ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷумла дар фейсбук мавриди таҳсин қарор гирифт. минбарҳои майдони марказии ноҳияи Ёвон ин навбат таи 1600 мухлисро ба ҳам овард ки дар баъзе бозиҳои дастаҳои Лигаи олӣ мо чунин шумораи мухлисонро мушоҳида намекунем. ҳарчанд ин дидори шояд мушкилтарини дастаи моҳир буд ки бар зидди муддаии асосии чемпионат ҳосилоти фархо рӯи майдон омаданд ва арзанда бо ҳисоби 2-1 шикаст хӯрданд. акнун ба шаҳри Давр мегузарем. бозии марказитарини даври мазкур шояд дидори дастаҳои Динамои шаҳри Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат бошад. Динамо бо бозингарони сатҳи болоиаш нав ба равиши бозиҳои сатҳи мусобиқаи Лига якум ворид мешавад ва ба қасди ҷуброни бохтҳои қаблӣ бо дилхоҳ ҳариф омода будани худро нишон медиҳад. бозии қаблӣ яке аз беҳтарин дастаҳои чемпионат Панчари Румиро мағлуб карда буданд ва инак боз ба дастаи Ваҳдат рӯбарӯ шуданд. аз рӯи пешгӯӣ Ваҳдат муддаӣ буд, вале Динамо бо 2 бартарият имконияти шикаст дошт. якум ин ки бозӣ дар майдони Спитамен он ҷое ки ҳоло ба майдони хонагии дастаи Динамо табдил ёфтааст баргузор мешуд. дуюм ин ки Аҳлиддин Турдиев аз рӯи мушоҳидаҳо дар қиёс бо тактикаву техникаи қаблан гузошта тағйиротҳои кул ба вуҷуд овард. ин тағйиротҳо ҳамакнун кор медиҳад. дар доираи рақобатҳои даври ҳафтуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лига якум тимҳои Динамои Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат андари майдони рақобат гардиданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи Спартаки пойтахт доир гардида бо ҳисоби 3-0 ба суди шогирдони Аҳлиддин Турдиев ба анҷом расид. Сунатулло Азизов ҳамлавари Динамо дар дақиқаи 32-юми пайти аввали дидор ба задани гол даст ёфт ва ҳисоб кушода шуд. қисми аввал бо ҳамин натиҷа ба анҷом расид. Бежан Ишонбойзода дар дақиқаи 81 голи дуюми тимашро вориди дарвозаи Ваҳдат намуд. бо гузораи 2 дақиқа Асадбек Ҷурабекзода ҳисобро 3-0 намуд. бо ҳамин натиҷаи 3-0 рақобати дастаҳои Динамои Душанбе ва Ваҳдати шаҳри Ваҳдат дар даври ҳафтуми Лига якум ба анҷом расид. ин пирӯзӣ барои дастаи Аҳлиддин Турдиев дар Лига якум чорумин ба ҳисоб меравад. бозингарони Ваҳдат бошанд ба шикасти сеюми худ дучор шуданд. аз бозингарои худ розӣ ҳастам. бачаҳо чизе ки мо гуфтем, бачаҳо ҳаракат карданд, нишон доданд дар майдон. хай ҳаст, камбутӣ ҳаст дар даста. мо ҳаракат мекунем ки дар тамринҳо кор кунем, фаҳмонем ба бачаҳо бе камбутӣ намешавад. ҳар як даста камбутии худро дорад. барои мо ҳаракат мекунем. камбутиҳое ки имрӯз буд дар майдон, ҳамчунин ки мо ғалаба ҳам кара бошем, лекин буд камбутиҳо буд, мо ба бачаҳо мефаҳмонем, гап мезанем. дастаи Ваҳдат дастаи хуб аст, бозии хуб нишон дод ва барое ки агар дар даста бо як 3-4 бозингари бо таҷриба агар мешуд, агар дастаи хубтар мешуд. инчунин дар поёни дидор ҳолати ғайриинтизор рух дод. мухлисону ҳаводорони дастаи Ваҳдати шаҳри Ваҳдат аз натиҷаҳои ғайриқаноатбахши тим дар бозиҳои охири чемпионат бо нишони эътироз аз Одил Каримов сармураббии тим талаб карданд то ба истеъфо равад. равшани Зафаробод аз оғози чемпионат мавқеи чорумро мисле ки куллан моли худ кардааст. дар ҳар даври мусобиқа дар ҳар мавқеи ҷадвал тағйиротҳо зиёд мешавад, аммо дари Равшанро дар мавқеи чорум касе намекӯбад. омори бад надоранд. 4 ғалаба, 2 мусовӣ ва 1 бох. дар рӯйхати нишонзанҳои мусобиқа исми ҳиҷ аз футболбози ин даста дарҷ нагардидааст. аз ин бармеояд ки дастаи шимоли кишвар бозии даставиро ба роҳ монданд ва ин нақша кор медиҳад. ҳарчанд мавқеи чорум барои роҳ ёфтан ба мавсими ояндаи Лигаи олӣ кофӣ нест. хулас бозии даври ҳафтуми дастаи Равшани Зафаробод бо дастаи Саройкамари ноҳияи 5 рост омад. Саройкамар ҳамчун дастаи ба истилоҳ сусти ҷадвал худро муаррифӣ мекунад, чун бо сипарии 7 давр онҳо дар мавқеи даҳум қарор доранд ки баъди онҳо хонаи аутсайдерон аст ва он ҷо Исфараву Моҳир ҷойгиранд.
саройкамар ҳамагӣ як бор пирӯз омадааст ва 2 мусовиву 4 бохт дорад. ин натиҷаи хеле бад аст. ин аввал онҳо дар муқобили равшан бозии арзанда нишон доданд, вале дастаи шимоли кишвар ба хотири пирӯзӣ ба ноҳияи 5 рафт. ҳамчунин дар доираи ҳамин давр дастаи саройкамари ноҳияи 5 бо тими равшани зафаробод дидор анҷом дод. ин рақобат дар варзишгоҳи марказии ноҳияи ҷалолиддини балхӣ сурат гирифта бо ҳисоби 2-3 ба фоидаи дастаи равшан ба охир расид. ҳисоб дар дақиқаи панҷум аз ҷониби ҳамлавари дастаи саройкамар рақами 11 раҳматов маҳмадшариф кушода шуд. дери нагузашта бозингарони дастаи равшани зафаробод бо голи задаи тими саройкамар посоқ гардониданд. муаллифи ин гол ҳуҷумкунанда зиёвиддин фузайлов дониста мешавад. дар дақиқаи 39 аҳмадзода раъуф бозингари дастаи саройкамар барои 2 маротиба қоидаи бозиро вайрон карданаш аз ҷониби довар бо корди сурх муҷозот шуда майдон ба дар шуд. дар дақиқаи 41 боз ҳам зиёвиддин фузайлов аз тими равшан маротибаи дуюм хатти дарвозаи ҳарифро рахна сохта дар номаш дублро сабт намуд. пеш аз танаффус баромадан ҳамлавари дастаи равшани зафаробод исматов умедҷон ва бозингари дастаи саройкамар расулов мунис ҳарду барои ҷангу ҷидол ва қасдан қоидаи бозиро вайрон карданашон аз ҷониби довар бо корди сурх муҷозот шуданд. дар дақиқаи 66 пайти дуюм бахтиёр зарипов аз тими равшан бори сеюм тури дарвозаи дастаи саройкамарро рахна сохта натиҷаро 1-3 намуд. дар дақиқаи 84 ҳуҷумкунандаи дастаи саройкамар бо голи задаи худ ҳисобро 2-3 намуд. ҳамин тариқ майдондории дастаҳои саройкамари ноҳияи 5 ва равшани зафаробод 2-3 ба анҷом расид. бозии имрӯза хеле пуршиддат гузашт. командаи дастаи равшан яке аз дастаҳои беҳтарини лига якум мебошад. хайр ҳисоби он ки ба ё лаҳзаҳои худшон истифода буранд гол заданд. лекин голҳое ки тӯпҳои ки он заданд тӯпи сеюм махсус тӯпи сеюм бо вайрон кардани қоидаи футбол буд. вақте ки ҳисоб 2-1 буд голи сеюмро аз ҳолати вайрон кардани қоидаи футбол заданд. мо ҳайронем ки чӣ ба дар ҳамин бозиҳо ҳамин хел бозиҳои асосии ҳалкунанда доваронро пешниҳод мекунанд. мефиристанд ки таҷрибаи хуб надоранд. мисол ман ҳамин доварона якум бор дидам ки доварӣ кардем. бозие ки мухлисони зиёдеро ба тамошо овард. ҳулбуки восе ҳамчун муддаии чемпионат яке аз дастаҳои миёнаҳоли ҷадвал барқчии ҳисорро қабул кард. агар ҳулбук ин бозиро ба қавле мезад, ҳоло бо тафовути холҳо имкони ба мавқеи дуюм баромадан дошт, вале барқчӣ ба мақоли мардумӣ тӯҳфа нест. бозингарони ҷавони мактаби нави футбол, аниқтараш хаткунандагони академияи федератсияи футболи тоҷикистон бо гузораи 7 давр ҳамакнун ба равиши бозиҳои калон ба истилоҳ ҷур мешаванд. онҳо дар сафар нагузоштанд ки ҳулбук ба мавқеи дуюми ҷадвал барояд. ҳамчунин дар даври ҳафтуми чемпионати тоҷикистон байни дастаҳои лигаи якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи восе ба номи Тешаи Исмоилов дастаи ҳулбуки ноҳияи восе барқчии шаҳри ҳисорро қабул намуд. дастаи ҳулбук ки дар даври гузашта ба зинаи сеюми ҷадвали мусобиқот баромада буд, имкон дошт ки баъди дарёфти ғолибият дар ин бозӣ мавқеи худро дар ин мақом боз ҳам устувор нигоҳ дорад. яке аз ҳолатҳои баҳснок дар ин бозӣ бо пой партоф намудани ҳимоятгари меҳмонон ба дарвозабон буд ки баъди бо даст доштани топ футболбозони ҳулбук ба қоидавайронкунӣ ишора карданд, вале довари марказӣ ин ҳолатро аз рӯи қоида унвон карда ишора намуд ки бозиро идома диҳанд. дар идомаи қисмати дуюми бозӣ низ ҳам меҳмонон ва ҳам соҳибони майдон пайваста дар хатти ҳуҷум қарор дошта барои кушодани ҳисоб талош меварзиданд. новобаста ба кӯшишҳои пайдарҳами ҳарду даста мухлисон дар ин бозӣ шоҳиди гол нашуданд ва бозӣ байни дастаҳои ҳулбук ва барқчӣ бо ҳисоби 0-0 мусовӣ ба анҷом расида ҳарду даста як имтиёзиро соҳиб гардиданд. ёдовар мешавем ки бозии навбатии дастаи ҳулбуки ноҳияи восе дар даври ҳаштуми лигаи якум бо дастаи пахтакори ноҳияи ҷабор расулов санаи 17 июн баргузор мешавад. барқчӣ бошад моҳири ёвонро дар майдони худ қабул мекунад. бозиҳои дигари даври ҳафтум хеле ҷолиб сурат гирифтанд.
пахтакори ҷаббор расулов аллакай пайҳам се бозии худро ба ғалаба анҷом медиҳад. ҳарчанд ин навбат ҳарифи сусттарини ҷадвал дастаи исфараро бо ҳисоби 3-1 шикаст доданд. бозии онҳо на танҳо дар ҷадвал, балки дар рӯйхати натиҷаҳои инфиродӣ як нав дастовардеро ба дастаи пахтакор фароҳам овард. ҳоло дар садри ҷадвали нишонзанҳои чемпионат исми футболбози ин даста Далер Шарипов дарҷ гардидааст, ки дар 7 давр ба задани 7 гол даст ёфтааст ва лидерии рӯйхатро бар ӯҳда дорад. бозии ҳосилоту моҳиро аллакай гуфтем, ки ба нафъи дастаи фархорӣ анҷом ёфт. шогирдони Раҳматулло Фузайлов 2 голи якҷавоба заданд ва ҳамин тавр аз ғолибияти навбатӣ истиқбол гирифтанд. бозии Регар Тадаз ва Панчари Балхӣ бо сабабҳои гуногун ҳоло баргузор нашудааст. дар мавқеъҳои болоии ҷадвали чемпионат ин навбат тағйирот ба вуҷуд омад, ки ин албатта сабаб дорад ва он ҳам баргузор нашудани бозии Регар Тадаз ва Панчер мебошад. ҳосилот бо 18 хол лидерии ҷадвалро бар ӯҳда гирифт ва Регар Тадаз бо як бозии кам бо 16 хол мавқеъи дуюмро ишғол кардааст. Ҳулбук бо 14 хол дар мавқеъи сеюм ва чӣ хеле гуфтем мавқеъи чорумро Равшани Зафаробод соҳибӣ мекунад. аутсайдерон дастаҳои Исфара ва Моҳир боқӣ монданд ва аз рӯи нишондодҳои охир агар баҳо бидиҳем, пас пешгӯӣ карда метавонем, ки бо ин аҳвол шояд пас аз чанд давр Моҳири ёвон бо Саройкамари 5 мавқеъҳои худро иваз намоянд. бозиҳои баъдии Лигаи Якум ба мо бархӯрдҳои аҷиберо нишон хоҳад дод. ин ҳафта то ҳадде бозиҳо ҷолиб сурат мегиранд, ки бароям он марказитаринашро муайян кардан хеле мушкил афтод. ин навбат Ваҳдат Регар Тадазро дар майдони худ қабул мекунад. ҳосилоти фархор Динамо-и Душанберо, пахтакори ҷаббор Расулов Ҳулбуки Восеро. рӯзи дуюми рақобатҳои даври ҳаштум ба мо дидори дастаҳои сусти ҷадвалро пеш овардааст. масалан онҷо Саройкамар Исфароро қабул мекунад, Барқчӣ Моҳиро ва бозии дигари ин рӯз миёни ду дастаи беҳтарини ҷадвал Равшани Зафаробод ва Панчари Румӣ мебошад. гумонам аз рӯзи аввал дида бозиҳои рӯзи дуюм миёни дастаҳои ба истилоҳ суст ҷолибтар сурат мегирад, чун онҳо акнун имкон доранд, ки ба гирифтани сехолӣ даст ёбанд ва аз минтақаи поёнӣ андаке ба мавқеъҳои болоӣ ҳаракат намоянд. ин шаҳри даври ҳафтуми Лигаи Якум буд. ҳафтаи дигар вомехӯрем. хайр.